бори аввал аст ки дар кишвари Русия чемпионати кушод оид ба гӯштингирӣ доир мегардад. Ба иттилои масъулин чунин мусобиқаҳо дар сатҳи минтақавӣ ва шаҳрӣ баргузор мешуданд, аммо дар чунин сатҳу сифат ва бо иштироки варзишгарони бештар бори нахуст аст ки роҳандозӣ карда мешавад. Дар маросими ифтитоҳи мусобиқа дабири кулли Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ва котиби генералии Федератсияи гӯштини миллии Тоҷикистон Абдулло Саидхоҷаев, намояндагони варзиши Русия ва дигар паҳлавонону мураббиён иштирок ва суханронӣ карданд. Пас аз он ки гӯштини миллӣ сатҳи байналмилалиро касб намуд, чунин мусобиқаҳо акнун дар кишварҳои гуногуни дунё зуд мешавад. мешавад. Дар чемпионати кушоди Русия оид ба гӯштингирӣ беш аз 100 варзишгар аз рӯи вазнҳои гуногун байни ҳам нерӯсанҷӣ карданд. Бахусус бонувон низ дар риштаи гӯштингирӣ истеъдоди худро санҷиданд. Барои паҳлавонони кишвари мо бошад мубориза дар давраҳои муқаддамотӣ мушкилӣ пеш наовард. Бахусус Ақназар Назаров ва Мирзоҷамил Рамазонов ҳарифони худро яке пайи дигари шикаст дода ба даврҳои асосӣ роҳ меёфтанд. Бояд бигӯем ки ҳамин ду нафар Ақназар Назаров ва Мирзоҷамил Рамазонов дар чемпионати кушоди Федератсияи Русия оид ба гӯштингирӣ шарафи Тоҷикистонро ҳимоя намуданд. Мавриди зикр аст ки дар ин мусобиқа ҷоиза барои ҷои аввал дар баробари диплому медал ва ҷом ҳамзамон маблағ дар ҳаҷми 30 000 рубли русӣ пешбинӣ шуда буд. Барои ишғоли ҷинаҳои дуюму сеюм низ мукофоти пулӣ дар ҳаҷми 20 ва 10 000 рубли русӣ тақдим карда шуд. Умедвор мешавем ки паҳлавонони тоҷик дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё оид ба гӯштингирӣ ки онро пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе мизбонӣ кард, 3 медали тилло ба даст оварданд. حالا ببینید برای اجرا کردن اصول حرکت دارد. کمربند رقیب را دریافت میکند و این کمربند دریافت کردن او را با آورد است. آفرین، این حلال است، حلال است. من باوری دارم که اصلی نبود. ҳамин гуна ду паҳлавони тоҷик дар ин мусобиқа бар тамоми ҳарифони худ ғалаба ба даст оварда, дар вазнҳои худ зинаи аввалро ишғол намуданд. ёдовар мешавем ки Мирзоҷамил Рамазонов дар рақобатҳои вазни то 78 килограмм баромад намуда барандаи нишони тилло шуд. ҳамзамон Ақназар Назаров низ дар вазни то 86 килограмм дар ин мусобиқа бар ҳамаи рақибони худ дастболо гардида зинаи аввалро ишғол намуд. ёдовар мешавем ки якчанд паҳлавонони тоҷики муқими Русия низ дар ин мусобиқа ҳунарнамоии ҷолиб намуда зинаҳои ифтихориро ишғол карданд.